خریداران اصلی евробондҳои Тоҷикистон аз Амрико ва Аврупо барои ошноӣ бо вазъи иқтисодии кишвар ба Душанбе омада, аз ҷумла ба маҳалли сохтмони нирӯгоҳи Роғун рафтанд, ки замонате барои бозгардонидани қарзҳост. Ба ин ҳайат намояндагони бонки амрикоӣ Мерил Линч ва чандин бунёдҳои сармоягузорӣ шомиланд. Бонки миллии Тоҷикистон рӯзи 10 апрел дар вебсайти расмияш гуфт, ин ҳайат барои боздиди дубора аз маҳалли сохтмони Роғун дар оянда эзҳори омодагӣ карданд. Тоҷикистон соли гузашта бо фурӯши евробондҳо $500 миллион ба муддати 10 сол ба даст овард, ки баҳраи солонааш 7,125% аст. Мақомот гуфтанд, ки ин пул барои сохтмони нирӯгоҳи Роғун харҷ хоҳад шуд. Моҳи феврали имсол вазорати молия ҳам эълон кард, ки то кунун $65 миллион онро дар бунёди Роғун сарф карданд. Фурӯши евробондҳои Тоҷикистон бо сарварии Ҷамолиддин Нуралиев, муовини аввали раиси Бонки миллӣ ва домоди раиси ҷумҳур соли гузашта сурат гирифт ва як муваффақияти ӯ дар солҳои ахир тавсиф мешавад. Аммо ба назар мерасад, баъзе аз созмонҳои молии байналмилалӣ, аз ҷумла Бонки Осиёи рушд, аз оқибати пардохти ин маблағ бо дарсадҳои гарон то ҷои нигарон ҳастанд. Тоҷикистон айни замон аз хориҷа тақрибан $2.9 миллиард қарздор аст. Барои пардохти фоизҳои ин қарз, кишвар дар буҷети соли 2018 беш аз 1 миллиард сомонӣ ҷудо кардааст.